Assalomu alaykum azizon. Xush omading ba kanali man. Man imroz tushberai rusi vareniki buturuk puxtam. Барои хамир ним кило орд, 1 дона тухм, 1 қошуқча намак дар кор. Намакро намакоб мекунем. Хамирро сахтарак мегирем. болояшро ба салафан пӯшонда камтарак дам медиҳем 5-7 дақиқа. дар ин муддат ба творог камтарак намак ва 1 дона тухм андохта омехта мекунем. хамири ман 2 зувола шуд. баъд зуволаро гирифта оҳиста оҳиста бо даст ва тирак тунук мекунем. чӣ қадар тунук шавад, ҳамин қадар нафис мебарояд. ба даҳони стакан мебурем. як қошуқчаги творог андохта онҳоро сахтакак мебандем, то ки дар вақти пухтан кушода нашаванд. ана акнун обро меҷӯшонем, намак меандозем. дар оби ҷӯшида истода тушберачаҳоро мепартоем. азбаски хамир сахтакак аст, ман 15 дақиқа ҷӯшондам.
ба болояш равғани зард ва сметана молида ба рӯи дастархон мегузорем. иштиҳоитон